шуд. И касал чизе нест, ма хайр пеш кунам. салом алейкум бародару апао хоҳару касе ки то ҳамин рӯза дар бари ба буд дар ҳамин сахтӣ дар рӯзи сахтӣ ман дар барам буд собина ду одаме ки ба ҳам ятми чачон мекунам шукрунаи худо ба хости аллоҳ ина мо ҳам соз шидам ин ду одаме ки ма ятми чачон мекунем иёра худованд умршона зиёд кунад гапа дароз намекунем насиб иншоалло раҳмон ма якам тарак кори дига ҳаста ҳамун буд меша иншоалло раҳмон иммунитетмон бақоят мекунам ба хотири якумш ба хотири аллоҳ дуюмаш ба хотири тоҷик беданмон се каса ма айхуни худам иншоалло раҳмон метавам барои коронавирусон барои мубориза ба коронавирусон иншоалло раҳмон ма метавам худованд насиб карда боша ҳама да ҳазорон бор раҳмат ҳазорон бор шукр ки дар бари ма будем худованд ҳар якта нигаҳбон бошад ба қадар гапои иншоалло раҳмон ма дар бари ҳама дастам иншоалло раҳмон ҳамин по возможности иншоалло раҳмон ма ҳамин хайда ҳастам кор меоям ки мақсад барое ки хай хуни одам хунам рола бозӣ мекунад солошон мақсад гузаштагиай баданаш ҳамира қувват кардан наметавонад 50-солаи ва 60-солаи мақсад ҳамда иншоалло раҳмон сетажда может хуни ма бираса ёки дутажда бираса по возможности худованд ҳамата нигаҳбон бошад ҳеҷ вақт касал нашед ҳама пеши хонада пеши занада пеши модарада соҳу саломат баргардед панотон ба худо иншоалло ҳамон чизаш алоқа мекунем ёки бо одам